саволи навбатӣ. Шумо дар Инстаграм навистед, ки намояндаи ЛГБТ ҳастед ва ҳозир дар кафои шумо флаги ЛГБТ аст. Ин рост аст? Да, ма фахр мекунам, ки ма намояндаи ЛГБТ ҳастам, ба хотире ки ин чиз ягон чизе нест, ки ваҳ будем мо дар асри бисёр масалан 17-18 ки бозам дар масалан зиндагӣ надорем. ҳозир бисёр дунёи современи аст ва тамоми олимои дунё ки олимои бузурги Европа ва Америка ҳатто ман доказат кардам, овардан фактора ки ин чиз ягон хел психически отклонение ҳисоб намехӯрад, бар қатори ягон бемориҳои рӯҳӣ ҳам ҳатто ҳисоб намехӯрад, ба хотире ки ин чиз дар вуҷуд вақти таваллуд мешавад, дар хун уже дар бадани инсон ҳаст. ҳамин хотир ман мефаҳмам, ки масалан ман ба хотире ки ман выбор надоштам, ман ҳамин хел таваллуд шудагам, да ман намояндаи ЛГБТ ҳастам, ман аз духтар хушам намеяд, аз писар. чӣ кунем? Худованд ҳар кас ҳар хел мефаҳмад, панҷ фарқ нест. яъне кай шумо фаҳмидед, ки аз ҳама фарқ мекунед? ой, фарқ кардан ман кӯдаки фарқ мекардам, ки кӯдаки зирак доно будам. фарқ кардан яъни ҳис кардани ориентация худам то синни 13-14 солагӣ дар мактаб бачагӣ.